ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷей. Чӣ хеле ки мо гуфта будем, мо як барномаи нав пешкаши шумо мегардонем дар бораи кодекси меҳнати Федератсияи Россия. Барои чӣ мо дар бораи кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон пеша нагирифтем барнома кардана? аз сабабе ки дар Федератсияи Россия шаҳрвандои Тоҷикистон ё ки миллати тоҷике ки рафта дар уҷа шаҳрвандӣ гирифтагиянд бисёртар зиндагонӣ мекунанд ва баъзе аз онҳо аз ҳуқуқ ва уҳдадориҳои Федератсияи Россия бохабар нест. аз ҳамин лиҳоз мо тасмим гирифтем ки шурӯъ кунем қонуну қоидаҳои Россияра ба ана ҳамин мардуме ки дар Россия қарор доранд фаҳмондана аз кодекси меҳнати Россия. барое ки кодекси меҳнат аллакай аз номаш маълум аст ки бояд дар ин бора шахсият ё ки шаҳрванд маълумот дошта бошад. ва як чизи дигара ба шумо хотиррасон карданиам бародаро ки кодекси меҳнати Россияра мо аввалан хонда баъдан ба забони тоҷикӣ таҳлил мекунему ба шумо пешкаш мегардонем, чунки ҳоло баъдан боз мумкин нафарое бинависанд ки дар кодекси меҳнати Россия ба забони тоҷикӣ буд ки ту ба забони тоҷикӣ гап задӣ гирифтӣ нависти ё ки пешкаш кардӣ. мо ба забони русиша хонда баъдан ба забони тоҷикӣ таҳлил мекунем, чунки тамошобинони мо миллати тоҷик ҳастанд, мақсад тоҷикзабон ҳастанд. ва кодекси меҳнат гуфта чира дар назар дорем? яъне ки кодекси меҳнат, бародарони азиз, аллакай аз номаш маълум аст ки дар бораи кору фаъолият кардан дар ҳар як давлате ки шахсият қарор дорад ва кодекси меҳнати Федератсияи Россия ба шаҳрвандои Россия ва ба шаҳрвандои хориҷӣ, яъне ба муҳоҷирон озодии кор додагиае. мисол мегирем, агар яке аз мову шумо ба Россия дохил мешавем дар ҳолате ки ягон ҷо кору фаъолият мекунем, ҳеҷ кас ҳақ ва ҳуқуқ надора ки мора аз кору фаъолиятмон маҳрум куна, яъне ки аз кор сир карданда маҳрум кардана ҳақ надоранд. ё мисол мегирем, агар шумо дар Россия қарор дорен, мерен ягон компанияда чӣ мекунен, номнавис мекунен, анкета пур мекунен ва пас аз чанд рӯз ба шумо занг мезанану даъватон мекунанд барои мулоқот гузарондан, барои ба кор қабул кардан. дар ин ҳолат агар шумо ки аз анкетаи пуркардагитон низ дасткашӣ кунен, саркашӣ кунен, яъне ки кор маҳқултон нашавад, бигӯен кор намекунам, ягон намуд маҷбуркунӣ аз тарафи давлат нисбати шахсият раво дида намешавад. ҳозир мо дар бораи кодекси меҳнат моддаи дуюмаш гап задестем ва ҳар як барномаҳомона аз рӯи моддаҳош таҳлил додан мегирем. айни ҳол дар бораи моддаи дуи кодекси меҳнати Федератсияи Россия мо суҳбат кардестем. ҳар чизе ки ба шумо мегем мутобиқи моддаи дай, касое ки бо хоҳишманд бошӣ бидро ба забони русиша худат бихон, ҳамин чизҳо дар онҷа ҳастай. ва оиди ба кор маҷбур кардана гуфтем. ҳозир мо дар ҷо як мисол меорем. мақсад давлати Беларусияра агар мисол биёрем, дар Беларусия барои кор накардан ҷарима таъин карда мешавад. яъне ки агар яке аз мо шумо дар Беларусия қарор дошта бошем, вақте ки мисол мерем ягон ҷода анкета пур мекунему барои ягон кора пеш гирифтан ва баъдан аз анкета дасткашӣ мекунем ё ки мегем мо кор намекунем дар ҳамин вазифа, дар ҳамин корхона, дар ҳамин компания, дар ин ҳолат Беларусия қонунаш ҳамин хеле ки шахсият ё шаҳрванда ҷарима таъин мекуна. дар Федератсияи Россия боша кодекси меҳнатчон озодии меҳнат додагиае. ҳар кас метавонад ба чени дилхоҳаш кору фаъолият кунад дар ҳар куҷое ки мехоҳад. ва баъдан ҳозир оиди як чизи муҳими дигар гап мезанем ки мақсад шаҳрвандои тоҷик ки дар Россия қарор дорану гражданствора надоранд, гражданство гирифтагӣ нестанд, лекин ӯво мақсад патент месупоранд.
ҳуҷҷатгузориҳошон 100% дар ин ҳолат кодекси меҳнати Россия низ ба иёд тааллуқ дорад ва шахсиятҳое ки дар Россия кору фаъолият мекунанд, регистратсия надоранд ё ки пули патент намеспоранд, дар ин ҳолат ин кодекси меҳнат наметавонад ки мақсад ҳуқуқҳои ҳамун шахсията дар баъзе ҳолатҳо ҳимоя кунад. Мисол мегирем, агар дар ҳолате ки яке аз шумо патент наспорида бошед, патент надошта бошед, мақсад ё регистратсия надошта бошед, дар ҳолате ки дар ягон ширкат кору фаъолият мекунед, шумо агар шуморо фиреб куна ва пули маоштона натия, дар ин ҳолат ҳуқуқҳои худтона ҳимоя карда наметавонед мутобиқи кодекси меҳнати Россия. Барои чӣ? Барое ки шумо ҳамун шахсияте ки бе патент кор мекунад, вай худаш нарушенӣ кардесай. яъне чӣ нарушенӣ кардесай? Барое ки худаш патент пулӣ намеспора ё ки регистратсия надора, дар ин ҳолат кодекси меҳнати Россия наметавонад ки ҳуқуқҳои ӯ шахсията ҳимоя кунад. Ва дар ҳолате ки агар шумо патент биспорен ва регистратсиятон хуб боша, ҳама ҳуҷҷатгузориҳотон ба қонуну қоидаи талаботи Россия мувофиқ боша, дар ин ҳолат шумо метавонед ки дар ҳама ҷиҳатҳо, дар ҳама ҳолатҳое ки ба сари шумо тангӣ ё ки вазнинӣ меёра, аз ҳуқуқҳои худтон ҳимоя кунед мутобиқи кодекси меҳнати Федератсияи Россия. Агар мисол мегирем, аввалан ки худованд ин кора дар сари ягон кас нишон натия ва мо ба тарзи мисол меёрем. Дар ҳолате ки шумо дар ҳамун корхонаҳо кору фаъолият мекунед, ягон мушкилӣ ба сари шумо биёяву дар оянда дигар кор карда натонед, дар ин ҳолат ҳамун корхона худаш ва баъдан аз тарафи давлат ба ҳамун шахсият кӯмакпулӣ ҷидо мекунанд. Яъне ки дар ҳолате шумо патент дорен, регистратсия дорен, лекин шаҳрванди Россия нестен. Дар ҳамин ҳолат агар ягон мисол аппарат дасти шуморо мебира ё ки ягон почаи шумо маиб мешава, дар ин ҳолат корхона пул ҷидо мекунад барои шумо ки шумо дар ҳамун корхона ҳамин хел мушкилӣ ба сартон омад ва баъдан боз аз тарафи давлат, аз тарафи Федератсияи Россия низ ба шумо кӯмакпулӣ карда мешавад. Барое ки шумо дар давлат налог бигем споридестен, патент дорен, дар давлат як ҳиссаи музди маоши худтона фоидаша споридестен, дар ин ҳолат кодекси меҳнати Россия метавонад ки ҳуқуқҳои шуморо ҳифз ва ҳимоя кунад. ва боз дар кодекси меҳнати Федератсияи Россия дар моддаи дуюмаш омадагӣ ҳастае ки ҳар шахсияте ки дар ягон корхона кору фаъолият мекунад, вай новобаста аз чӣ корхонае набоша, дар тӯли 12 соати кориш вай ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки як соат истироҳат кунад, ё ки агар баъзан нафарҳо ҳастанд ки як сутка кор мекунанд, 24 соат кор мекунанд, дар ин ҳолат қонунгузорӣ муқаррар кардагие 2 соати истироҳатира барои ҳамун шахсият, новобаста аз ӯе ки вай шаҳрванди Россия ҳаст ё ки шаҳрванди хориҷие. ва боз кодекси меҳнати Россия моддаи дуюмаш дар бораи шахсое ки кору фаъолият мекунанд, рухсатии меҳнатиш гуфтагие ки ҳар нафаре ки кору фаъолият дар Федератсияи Россия мекунанд, новобаста дар компания ё ки дар ягон мақсад стройка кор мекунад ё дигар чизҳо, вай ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки дар тӯли 6 моҳ 2 ҳафта ба рухсатии меҳнатӣ буброя мутобиқи қонунгузории Россия. Ва агар ки дар 1 сол бигирем, дар 1 сол 2 маротиба ба рухсатии меҳнатӣ ҷавоб дода мешавад. ҳар ду маротибаҳош 2 ҳафтаи баробар аст. Ва як чизи дигаро ногуфта намонад ки мо дар бораи шахсиятҳое гап задем, гуфтем ки агар патент дошта бошанд, давлат ва корхона ба вайҳо миқдори пул ҷудо мекунаву дастгиришон мекунад. Ва агар ки патент надошта бошен, шумо худтон нарушител бошен, дар ин ҳолат метавонанд ки ҳам шуморо ҷарима кунанд ва ҳам ӯ корхонаи шуморо. Агар ки дар корхона ё дар компания ё дар сех шумо кор мекунед, ягон ҷои шумо мешикана ё ки ягон ҷои шумо осеб мебина, дар ин ҳолате ки патент надошта бошен, давлат ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки аввалан омада корхонаи шуморо ба миқдори 400 000 рубл ҷарима кунад ва баъдан ҳамун шахсияте ки осеб дидагия ё ягон мушкилӣ ба сараш омадагия ӯро ҷарима кунад. Барое ки дар ин ҳолат шумо нарушител ҳисоб мехӯред, ҳуқуқҳои шумо ҳифз ва ҳимоят карда намешавад. Барои ин бародарони азиз, ҳамавақт ба ҳуҷҷатгузориҳо, ба талаботе ки аму Федератсияи Россия талаб мекунад оиди ҳуҷҷатҳо, ба ҳамво гашту гузор кунед, то ки дар баъзе ҳолатҳо ба шумо осониҳо аз тарафи давлат оварда шавад.
و کودکس مهنتی روسیه ماده دیمش با درباره شخصیت های گپزدگی گفتگی که اینوالید هستند، یعنی که کودکس مهنت با اینوالید ها کوتا جدا کردگی. مقصد اگر میگیریم در کارخانه کار و فعالیت میکنید، پتنت دارین و رجیستراسیون دارین، در رفتی کارتون شما به خواست خداوند به یگان مشکلی دوچار میشین، مقصد دیگه کار و فعالیت کرده نمیتونین، لیکن تا دمی همین مشکلی آمده تونه شما حجت گزاری هاتون درست بود، یگان نروشیتل حسابیده نمیشیدین و در این حالت از طرف دولت با یک دستگیری دیگر به او شخصیت دیده می شود، یعنی که با اینوالیدا کودکس مهنتی روسیه کوتا جدا کردگی. کوتای اینوالیدا همیه که از هر یک کارگری دولت 2% تا 4% مبلغ جدا میکنن برای هر یک اینوالیدی که در فدراسیون روسیه قرار داره. یعنی که مثال اگر یکی از شما کارگری دولت در همون فدراسیون روسیه باشین، در یگان کارخانه دولتی کار کنین، از آیلی که شما از مزد معاش شما 2% میگیرن برای اینوالیدا، برای کوتای اینوالیدا که وایها را هم نیز رنگی شما مقصد کار و فعالیت میکردن لیکن با یگان مشکلی دوچار میشوند. тамошобинони азиз, ҳамин буд якумин барномаи мо дар бораи кодекси меҳнати Федератсияи Россия. мо аз моддаи дуюмаш ҳар чизеро ки хондем, таҳлил кардем ва шумо фаҳмондем ва ҳамин буд мақсади ин модда ҳамаша ба шумо гуфтем ва боз ногуфтанамона ки дар ин модда омадагие ҳар як шахсияте ки дар Федератсияи Россия дар ягон корхона кор медурояд, яъне ки корфармо уҳдадор аст ки ба коригар шароити хуб муҳайё кунад ё ки тозагира мақсад муҳайё кунад. умуман корфармо ҳамаи шароитҳоро уҳдадор аст ки барои коргар аввалан муҳайё кунад ва аз коре ки мефармонад берун аз ӯ ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки ягон чизи дигаро барои ам коргар маҷбур кунад. яъне ки ягон кас ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки ягон каса заставид кунад ки биги ти ин кора бикунӣ, аз ин кор дасткашӣ кун. ҳар кас метавонад озодона кори дилхоҳи худша пеш бигирад ва пеш бибарад. ва тамошобинони азиз, ногуфта намонад ки дар ин моддаи дуюм боз омадагие ки ҳеҷ як корфармо нисбати коргар ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки мақсад ӯро заставид кунад ки аз ин кор дасткашӣ ки саркашӣ ки кори дигара бикунад. ҳар кас метавонад озодона кору фаъолияти интихобкардаи худша пеш бибара ва корфармо уҳдадор аст ки барои коргар ҳамаи шароитҳои мехостагиша муҳайё кунад. бародарони азиз, ҳамин буд мавзӯи имрӯзаи мо. иншааллоҳ ки бо мавзӯъҳои ояндара интизор бошен, мавзӯъҳои даркориро пешкаши шумо мегардонем ва дар бораи моддаи дуюмаш ҳар қадаре ки мо тавонистем ба шумо таҳлил кардем, фаҳмондем. ин барномаи мо тааллуқ дошт ба шахсиятҳое ки дар дохили Федератсияи Россия кор ва фаъолият мекарданд, новобаста аз ӯе ки шаҳрванди Русия ҳастанд ё ин ки не, лекин агар ки ҳуҷҷатгузориҳошон дуруст бошад. дар бораи ҳуҷҷат надоштанашонам мо дар рафти барнома гуфтем. дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем ва фикрҳои худтона оиди барнома бинависем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.